ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, анамахел новинкаҳо омадагӣ ҳаст. Санги хамелеон инош 160 сомонанд. То охири навора тамошо кунед. Новинка бисёр омадагия 180 сомоншам ҳастай. Марҳамат, намино 160 сомонӣ. Сангошон беҳад наздики хушрӯби хамелеон задагия. Марҳамат, атласный. Ана ин се ранг дорад, диде? Се ранги фасони хушрӯ. Инам ҳамихел. Диде? Ана миям 160 сомонай. Ана ин намудаш 180 сомонай, барои ки лёнай, баъд сангошо наздики хамелеон задагиай. Ана ин намуд сангои наздик 160 сомон. Ин распродажа да буд, тамом шид. Ана бо бори навда омадай, акнун 160 сомон. Мана ин намуд ҳаст 180 сомон шидагиай нархаш. И ба фикрам ки 200 буд. Ҳозир 180 сомонай. Нусхаи новинка. Бисёр нусхаи хушрӯ. Ана ин фиолетовый. Фиолетовый ози бо нағз хардистиян мода шидагиай духтарако. Ба назар гирен. Хулас. Анамхе фиолетовийшам ҳастай. Фиолетовиш 160 сомон. Инайёш лёнай духтарако. Марҳамат. Мана 160 сомон шид. Бисёр хушрӯваки фасон. Ази бо дигар рангаш омадай. Инаи ранг надошт. Ҳозир бори навда омадай. Санги хамелеон задагиай. материалаш лёнай. Бисёр ҳам хушрӯвакан духтарако. Мана ин ҳаст 180 сомон. И гили беҳад хушрӯ. Пеши бозор. Ина баъд ҳаст аз ана ин 160 сомон. Бинед ҳамаша ма дона ба дона гуфтестам кадомаш чандай, кадомаш чандай. Ино 160 сомон. Мана инош 160 сомон новинкаҳо. Дидед? нархҳои донара гуфтестам. Касе оптом мехоҳед харидорӣ кардан, оптомда бо арзон мешавад. Ина ин намуд ҳаст. Ина ин намудаш бошад 160 сомон. Ана ҳозир якчантай дига омадагиай ва ё 180 сомониян. Аз ана ин ина новинкаҳо. Дидед? Ин 180 сомон. Баъд ҳозир аз ана ин новинка омадагиай, иноям 180 сомонӣ. Марҳамат. Ана миноям 180 сомонан. Дидед? Ана ин рангшам хушрӯай. Ина сангошон аҷоиб хамелеон задагиай. И аз рӯи сангошон нархошон фарқ мекунад. Диде? 180 сомонӣ. Хулас ҳамаи ҳамино новинкаян. Нависен кадоме дар кор бошад. Доставка дорем духтарако.